дуруд ба ҳама азизое ки ин видеоро мебинанд. 21 ноябр шаҳри Душанбе, майдони марказӣ ва мо тасодуф бо дӯстмон фардон вохӯрдем. яке аз рӯзноманигорои бисёр хубу шинохта матраҳ. лутф доре. зинда бошем дар хиёбони марказӣ ва гуфтем атрофи зиндагиву масоили рӯзгор суҳбат кунем ва як мавзӯъ пешору шуд ки ман хостам ира навор кунам ва барои шумоам тақсим кунам. ки гуфтам дар идомаи суҳбат ман мехостам аз фардон пурсам ки барои чӣ ману мо рӯзноманигоро вақте ки ягон масъалаи бисёр ҷиддиро матраҳ мекунем ба баррасӣ мегузорем, фикр мекунам дар зиндагии ту ҳам шуда бошад. дар зиндагии ман шаб рӯз зиёд аст дӯстон мегӯянд ки эҳтиёт бош, намедонам сахт нара, кам бугӯ ё ки нагӯ баҳсу ин чизо. яъне барои ман ҷолиб аст. ина Душанбе, ина марказ, ина мо ҳузур дорем, ҳама чи хуб, ором, осоишта. барои чӣ мо бояд эҳтиёт шем? аҷиб. чӣ айёме намедонӣ ки бо кӣ пок куҷо монӣ? киро бовар кунӣ ваз кӣ ҷудо монӣ? чӣ давроне ғами худро, ғами ин халқу меҳанро бигӯӣ дар бало печӣ, нагӯӣ дар бало монӣ. қадам бебоктар чун мениҳӣ, роҳи туро бандам. Ай. бибуррандад чу хар, гӯшу дум аз галла қафо монӣ. худо гӯӣ забонатро кашанд аз ҳалқи ту дар дам, ба санги таъна кӯбандад вагар дур аз худо монӣ. ба дунё дил диҳӣ, дунёпарастонат набигзоранд. ба уқбо дил ниҳӣ, дар моҷарои ин саро монӣ. миёни чор дарьё тахтабандат кардаву гӯянд, мабодо ин, мабодо он, мабодо то куҷо монӣ. ҳамиқа савол ва ҷавоб. муаллиф ба фикрам ман аз шабакаҳои иҷтимоӣ дарёфтагам ин шеъра, ба фикрам исфандиёри назар аст. ташаккур ки ин шоми моро зебо карде бо ин ҷавоби бисёр ғайриинтизор. ман аҳамият дода гӯша гуфтам ки ҳамиқа савол ба ҷавоб аст. не ин ки ҷавоб ба савол аст. яъне ин шеърам ҳамин хеле як саволангез аст ва ҳамин гапҳое ки шумо гуфтед ба тариқи назм ифшо кардагӣ, манам ҳамин шеъра ҳар боре ки мехонам, ба ҷое ин ки ба саволам ҷавоб гирам, ба ҷавобам савол мегирам. зинда бошед. то дидор дар наворҳои дигар. шабхуш.